рӯзе як марде аз кор ба хонааш баргашт ва аз ҳамсараш пурсид: оё намози асрро хондӣ? зан гуфт: на, хеле хастаам, нав аз кор омадаам ва каме истироҳат кардам. шавҳараш гуфт: хуб, акнун рав намози аср ва намози шомро бихон, қабл аз ин ки хуфтан шавад. фардои он рӯз мард ба қасди як сафари бозаргонӣ ба дигар шаҳр парвоз кард. ҳамсараш чанд соат баъд аз парвоз ба ӯ занг зад, то аҳволашро ҷӯё шавад. аммо шавҳараш ба тамоси ӯ посух надод. чандин бор пайҳам занг мезад, аммо касе гӯширо намебардошт. зан оҳиста оҳиста нигарон шуд ва ҳар боре ки ба тамосаш посух намеёфт, нигарониаш бештар мешуд. дар зеҳнаш ҳар гуна андешаҳо пайдо шуд, ки накунад бо ӯ ягон ҳодисае рухдода бошад. чун ҳар гоҳе ки шавҳараш ба сафар мерафт, ҳамзамон бо фуруд омадани ҳавопаймо занг мезад ва аз худ хабар медод. хеле тарсида буд, гӯширо гирифт ва тамос гирифтанро давом дод, бо умеди ин ки ин бор садои шавҳарашро шунавад. хушбахтона шавҳараш гӯширо бардошт. бо садои ларзон пурсид: оё расидӣ? шавҳараш гуфт: бале, алҳамдулиллоҳ, саломат расидам. ҳамсараш боз пурсид: чӣ вақте расидӣ? мард гуфт: 4 соат қабл расида будам. зан асабонӣ шуд ва гуфт: 4 соат қабл расидӣ ва як бор ҳам ба ман занг назадӣ? магар ман бароят муҳим нестам? мард гуфт: чаро, на азизам, ту бароям муҳим ҳастӣ. зан боз пурсид: магар садои зангарро намешунидӣ? мард гуфт: мешунидам. зан бо ғазаби бештар пурсид: пас чаро посух надодӣ? мард гуфт: дирӯз ту ҳам ба занги Парвардигор посух надодӣ. ба ёд дорӣ, ки тамоси Парвардигор яъне азонро бепосух гузоштӣ? чашмони зан пур аз ашк шуд ва пас аз каме сукут гуфт: бале, ёдам ҳаст, маъзарат мепурсам. мард гуфт: на азизам, аз ман маъзарат нахоҳ. рав аз Парвардигор талаби омӯзишӣ кун. ман дигар чизе аз ин дунё намехоҳам. фақат инро мехоҳам, ки дар яке аз кӯҳҳои ҷаннат бо ҳам зиндагии хуш ва ҳақиқиро оғоз кунем. он ҷо бе ту чӣ кунам? пас аз он рӯз зан ҳеҷ намозеро тарк ва қазо намекард.